ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. чемпиони UFC дар вазни нимёна Камаруддин Усман оиди якум ва ягона мағлубияти худ ки соли 2013 рух дода буд, фикроша баён кард. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ҳамин ки ман таслим шудам, ман худма одами беарзиш ҳис кардам. ман на танҳо таслим шудам, балки ман худма ноумед кардам ва аз орзуҳои худ даст кашидам. баъди ин мағлубият ман ба худ ваъда додам ки дигар ягон маротиба ин ҳиссиётҳоро ҳис кардан намехоҳам. ман фаҳмидам ки агар чемпион шудан хоҳам, пас бояд ки ҳамаи малакаҳои ин варзишро омӯзам. ман як ҳафта танаффус гирифтам ва баъд дар як ҳафта 3 маротиба ба тамрини ҷуҷитсо машғул шудам, гуфтааст Усман. хотиррасон мекунем ки Камаруддин Усман рекорди 21 дорад ва ин мағлубияти ӯ соли 2013 дар мухориба зидди Хосе Касерес рух дода буд. Хосе Усманро дар якум раунд нафасгир карда маҷбур кард ки таслим шавад. айни замон Камаруддин Усман чемпиони вазни нимёнаи UFC ва беҳтарин ҷангвари панд фур панд, яъне беҳтарин ҷангвари UFC новобаста аз вазн аст. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо нақша дорад ки соли 2022 карьераи варзишии худро барқарор кунад. оиди чиз менеҷери ӯ Али Абдулазиз хабар дод. аз рӯи суханҳои Абдулазиз, Сехудо дар вазни ним сабук баромад кардан мехоҳад, то ин ки дар 3 вазн чемпион шавад. бале, ман ҳамин гуна фикр мекунам. 100% боварӣ дорам ки ӯ ин корро карда метавонад. агар ӯ дар вазни ним сабук, яъне 66 кг шикаст хӯрад, пас метавонад ки ба вазни 61 кг фарояд. ӯ барои як муҳориба баргаштанӣ нест, ӯ бармегардад то ин ки муҳориба барои мерос гузаронад, барои соҳиб шудани сеюм камарбанд бармегардад. аммо бе ин ҳам барои ӯ дар ду вазн хеле муҳорибаҳои зиёд ҳастанд. барои ҳамин ягон проблема нест. Сехудо визувҳоро дӯст медорад. то он вақте ки ӯ нафас мекашад, ӯ қуввоозмоӣ кардан мегирад, гуфтааст Абдулазиз. хотиррасон мекунем ки Генри Сехудо дар UFC дар ду вазн, вазни 61 ва 57 кг чемпион буд ва моҳи майи соли 2020 вақте ки ӯ чемпиони пешинаи UFC Доминик Крузро шикаст дод, карьераи худро ба анҷом расонд. дӯстон, агар Сехудо баргарда, шумо муҳорибаи ӯро зидди кадом ҷангвар дидан мехостед, метавонед фикротона нависед. ҳамчунин Али Абдулазиз оиди муҳорибаи Ислам Махачев ва Бенеил Дарюш фикроша баён кард. ба ман маъқул нест вақте ки ду ҷангвареро ки ман дӯст медорам, бояд ки бо ҳамдигар муҳориба гузаронанд. аммо ин ду шахс тамоми умр кор карданд то ин ки чемпион шаванд. ин муҳориба ҷангвари рақами 1 вазни сабукро аниқ мекунад. ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавад. ман кием ки ба онҳо иҷозати ҷанг карданро надиҳам. онҳо ҳар дуяшон дар қуллаи баландӣ қарор доранд ва ман ба ҳар дуяшон бурборӣ хоҳонам, гуфтааст Абдулазиз. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Бенеил Дарюш рӯзи 27 феврали соли 2022 баргузор мегардад. ҳамчунин дӯстон, ба шумо хотиррасон мекунем ки дар канали дуюми мо филми ҳуҷҷатӣ оиди Бенеил Дарюш аст. ҳозир дар кунҷи экранҳои шумо мебарояд ва касоне ки хоҳиш доранд даромада тамошо кунед. дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем, рӯзи 17 декабр яке аз варзигарони машҳури тоҷик Мухаммад Наимов муҳориба дорад ва варзигари тоҷик наворе аз омодагиҳои худро нишон дод. биёед тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки Мухаммад Наимов рӯзи 17 декабр дар турнири Титан FC 73 дар қафас бо варзигари қирғиз Азизбек Сатибалдиев вомехӯрад ва мо албатта ки интизори ин муҳорибаем ва ҳамчунин боварӣ дорем ки Муҳаммад бо хости Аллоҳ дастболо мешавад. довталаб барои камарбанди UFC дар вазни сабук Дастин Порье оиди чорум муҳориба зидди Конор Макгрегор фикроша баён кард. биёед суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. айни замон ин қуввоозмоӣ дар гузашта аст.
ман оиди ин чиз ҳатто фикр намекунам. Аммо ӯ ҳоло ҳам ҳар гуна суханҳои бад зада истодааст. Дигар чӣ кор куна? Бигзор ки гуфтан гира. Ҳамаи фикру ақидаҳои ма ҳозир оиди муҳориба барои камарбанд аст. баъди ин муҳориба шояд ки ман ба вазни нимёна баром. чӣ хеле ки ман пеш гуфта будам, ман ният надорам ки рекорд дар ҳимояи камарбанд гузорам ва эҳтимол аст ки ман ба вазни нимёна мебарам. мебинем. аввал бояд рӯзи 12 декабрро интизор шавем, гуфтааст Порье. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Чарлз Оливера ва довталаб Дастин Порье аллакай рӯзи 12 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.